Чанд меги акая? 36 000. Кадом солае? 96-м сола. Опел хэтчбек, а? 96-м сол, 36 000, а? Бачо, 36 000 Опел хэтчбек. Кадом сола акай мошина? 2007. 2007. Чанд мегӯй? 75 000. Газ, бензина? Бензини холӣ? Салом алайкум. Сӯзи ака, хубӣ? Кадом сола? 2007. 2007. Чанд мегӯша? 80 000. 80 000 сомона? Яксола ҳуҷҷат дорам. Гази еврочор, Тойота Камри. Салом, салом, бародарҷоно, ҳама каса салом. Салом, ака Комрон. Коля, салом. Астра G-ора бин. Астра G-ора ози, бародарҷон, ин Астра G. Бародаро, ман иҷа номер помер намемонам, мақсад ман ҳамин прямой гап мезанам. Кадом солаи? 2003. Чанд мегӯй? Астра G 2003, 54 мешидагиса, 54, 50 сум мешидагиса. Ина 2003, 50, 50 000 мега 2003. Тағои, Нексия чанд гуфте? Некс савдо шуд. Чанд савдо шуд? 10. 10 000, 10 000 Некс савдо шуд. Чанд шуди, Тико, чанд? Чанд шуд? 22 савдо мекунем. 22 000 мешидагӣ? Не, савдо мекунем. Газ, бензина? Бензина, акаҷон. Газ надидаги. Газ даги нест, бензини холӣ. Тико чанд шуд, акам? 23 000. Газ, бензина? 22, 23 000 дама гири. Тико, бародаро, дида ихто нахуст. Салом алейкум. Мерс рабин. Мерса гап нест, ҳози мебинем, бародаро. Лайк азер кунен, охи, саду чанд каса лайк азер кадаги нестен, лайк. Мерс. Ина чӣ хеле ки мерса гуфтем, бародаро, бисёр бад намешинем интернет. Мерседес кадом сола, ака? 95. Чанд мегӯса? 45 000. Газ, бензина? Саломат бошин. 95-ум сол, газ, бензин, 45 000 мега Мерседес. Салом алайк, сӯзи акаҷон, хубӣ? Бахшиш, саломатӣ, хуб, авлота? Худо ба шукр. Не, эфир даём, бачо тамошо дорам. Шукри Худо, ака. Ютуб тамошо. Гап нест, ака, беҳтарин подписчики, короче. Ман ҳамун нав дуромада, гуфтам, ҳам кору мебинам да, бо даҳам бозор. Гап нест, ака. Ҳафта дар бозори уҷа буди ку? Гап нест, ака, майли, шукри Алло. Кай сафаро? Ҳоли номаълум, акаҷон. Ҳамҷоди охи? Ҳо, Алло нигаҳбонтон, майли. Не, бародар омада. Лайка биқаб, родной, гап нест, шерона. Лайка зер кине, ки мақсад чӣ намуд? И чи ай? Чхоли скорость, чхоли рул чанд сума ин? Салом алайкум, салом, салом. BMW тройка. BMW тройка ҳозир мебинем, бародарҷон. Ягон Марк 2. Марк 2 ӯ ҳафта дида будем ша. Марк 2, Марк 2, BMW тройка. Ака, 015. 015 Марк 2. Ҳамин пешам чизе бурай, бародарон, мепурсам. Бехафагӣ. Ҳозирашда. Барои чӣ ки вай 014 ух див шуда буд. Опел Караван. Эй, Опела чанд каде? Фурӯшӣ нест? Вай чанд ба? Ҳа? 22 000? 95-ум сол, 22 000. Опел Вектрара бин. Ҳозир мебинем, бародарҷоно, ҳозир мебинем. Ҳозир ҳам БМВ МВ бинем. Уна я БМВ намедонам чӣ навъи БМВ. Ина 06 ҳам мебинем ҳозир. 53 15 03. Салом алейкум, раҷон. Кадом солаи мошина? 88-ум сол. Газ дора не? Газ, бензин? Чанд сум мегӯй? 15 000 сомон. Зинда бошӣ, брат. 15 000 сомон, 06. И соҳибиш нест БМВ ина. БМВ дидем, соҳибиш не. Э, БМВ чанд сум шуд? 50 сум? Кадом сола? 2003? БМВ се, а? Газ, бензин ака? Бензини холӣ? Бензини холӣ, короче, 50 000 гуфтестем. Эконом бра. Тангинора бин, пурс. Тангинора озин ҳами санатара пурсем. Хондаи саната. Саната чанд шуд ака? 120. 120 000. Газ, бензина? Бензин. Бензини холӣ. Холӣ бензин. Кадом сола? Да. Да. Чӣ ба қимат? Вагон гирифтӣ, вагон. Ман Эй, вагон, бало зана ҳамин вагона нархи ҳама чия қимат кан. Чикор, мо гирифтем ман. Ина вагон менависе, значит, вагон қимат ая. Гап нест, акаҷон, майли, саломат бош. Караван аки ака? Чанд мегӯшон? 30 000 бо савдо меша. Кадом сола? 97-ум сол. Э, мошини кия? 15? Ина 18 та. 18 000? Кадом сола? И 15, а? Ой, дарош маҳкама. Э, қимати ба. Зафира чанд када тағо Зафира? Салом алейкум. 40 000? Кадом сола? 2000-ум. Зафира 2000-ум, 40 000. Газ, бензина тағо? Мешдагиша 40 000 ё бо савдо меша? Савдо меша. Ина Зафира, бача. 38 000, 2000-ум сол, а? Мерседес Максима ҳозир. Иншалло, Мерседес ҳам мепурсем, бародаро. На, пурсидем Кемри драви. Кемри д д д Кемри, Кемри д. Ҳозир мебинем ина Максимара, бино Максимара ефтум. Наме. Я ка? Чанд мегеша? 20 000 меган ина Максима. 99 сола, а? Брат, мумкин е буран дриша съёмка кунем? Мумкин е. Азор раҳмати калон. Ина тамошо кунем. Инҷа бисёр одам тамошо дорам, съёмка кардам. Ин мешидагиш чанд мешава? 17 000 мешидагиш. Чи номи? Дуяй се? Се, а? Максима се. Раҳмати калон, брат. Салом алейкум. Мерседеса чанд када? 40 000. Кадом сола? 95. Раҳмати калон. Тонировкаш кай тамом мешавад? Як сола. Ина Мерседес ҳам 40 000. Кола Мерседес неста, ошно бин. О, ина Мерседес 40 000. Тонировкаш як сола. Мерседеса дидем буч. Тикора пурс, Тико, Тико. Тико пурсидем, ҳам видео ба тамошо мекунад. Тико мешдаги чанд мешака? Чанд боло? А, 11 боло. Ҳамин худ чанда охи? Ҳамин. Ҳамин мошини худат чанд суман? Мошини ман? 35 табта мешавад. Не, ҳамин 11.5 битя. 11.5 ҳазор, а? Шукри Худо мешавад. Саломатӣ хуб. О, прямой эфир даштагим бачаҳо тамошо доранд, президенти, а? Тикора пурс мегӯяд, тико ина ай ҳамин состояние камтар хай безеб гӯем, ози яка хафа меша. Состояние камтар афгорчоп мегем, яка хафа наша гуфтанда 11.5 ҳазор мета мега. А пешаш 20 ҳазор ай тико бародаро. Коля Опел Ашқара пурс. Опел Вектора бин. Дига соз? Саломатӣ хуб. Хай инҷо Худо ба шукр. Майли гап не. Чанда Опел Астра Ҷи каравана? 98 сол аст. 98 сол 35 ҳазор, а? Хай беҳтарин. Алишак иш кардам харидор. Ҳама Алишак Алишак мегӯянд. Майли гап нест. Э бача, ай навистанам мурдум. Саволи маро нахондем. Ман хонам ё ки мошин ковум шумо? Савол павол нанависем бародарум. Камри дура бин, Нива бин. Ака кола мошин BMW пурс. BMW пурстагем видео мебинен, дальше BMW ҳастан. Ина 14 мебинен. Салом алейкум ака, чанд мегӣ мошин? 12000 мегум бо муомила дора. Чанд? 12000 мегум бо муомила дора. 12000 бо муомила дора. Ин бачаҳо тамошо доранд. Ин кадом сол ака? 2005. 14 ё 15? 15. 2005. Инжектор, газ, бензин. Газ, бензин. Мешидагиш чанд мешавад? Мешидагиш 10.5 ҷой. 10 да мети охи. Завқт кунад. Ина ака савдогари зур будан. 10 да мети. 15. Ина Opel Vectra. Ҳамин Opel Vectra ака? Ҳо. Чанд мекиша ака? 28 ҳазор газ бензина? Чанд қайна ҳуҷҷатош? 10 моҳ. 10 моҳи дига ҳуҷҷат, газ, бензин. Мешидаги чанд мега? 25. Ина бародаро. Мешидагиш 25. Коля салом бра. Салом Хуршед. Дуллох. Honda CR-V бин. Ака Комрон лабо нишон те. Лабо лабо лабо. Худи боло дамон лабо. Ҳозир ҳамаш ҳам мебинем бародаро. Мақсад як да як ҷоз якта хонда бин мегӯян. Хонда да бари поён мекунем, як дигаш да як ҷои дига бин мегӯян, як ҷои дига да. Мақсад ҳамин як лавози нишон метем туно. Бибинем хитон. Чанд шуд некси ака? 30 ҳазор кадом сола? 2002? 4? Газ бензина? 30 ҳазор. Мошин қимат шудагай бародаро. Чӣ хеле хитон дидаштен. Прямой эфир кардани ман мақсаде надорад ки мошинои мақсад номер монам. Прямой эфири ман мақсад бибинем нарх навоя живой. Ина лабоя тангена ина чизи гуфте. Ина инҷа савдо шуд чи? Эй Портер савдо шуд ака? Кадом сол ай? 2001 чанд сум мегӯем? 55 бо савдо мешавад? Танген чанд сум? 13? 16 ҳазор? 16 бо муомила дорем. 16 бо муомила дорем. Чанд шуд тағо? 35 ҳазор? Кадом сола? Ина лабуча 2004 35 ҳазор. Портера бин ака. Дидем Портера, Портера дидем бародаро. Ина бо як бор дига мебинем. Ҳама лабуча буда. Чанд шуд ака? 32 000, а? И чия солярка, бензина? Газ? Алрама. Портера дидем, бародарҷоно. Мерси савза пурс. Мерси савз гиҷо шуд бувар кун. Портера бин. Зафира 2005. Зафира ра дидагем, бародаро. Салом алейкум, Мерседес компрессор пурс. Бия, ду мошин дига бинем, мехеза мерем. Мерседес компрессор ра бин. Мерседес бисёри бад президентшан. Кола бе. BMW 3 дидагем, бародаро, нархша гуфтагем. Ҳамин любой мошине ки нархша мебине ку, аввал 5-10 ҳазор бо қимат шудан мегирам, мақсад бо сос зур шудан гирифт, бо қимат шудан мегирам. Ина Мерседес компрессор. Афгор шудага ба фикрам, не? Ай ки боша? Соҳибш ҳастан? Соҳибш неста. Ина нархша бинем, гуфтам, соҳибш нест. Номерош ҳам мондагӣ нест. Вектора солш чанд буд? А? Э, Опел Вектора чанда? Нархш 20 000. Кадом сол? 93? 93 сол дошт Вектора, 20 000. Турахона? Мерседес Спринтер нешонте, ака. Спринтер неста дар инҷа, бародаро. Инҷа мошинбозори Ҳисора неста. Леганзеро пурс, родной. Мерседес Спринтер нишонте. Ака, тарафи Хундай Солярис. 20 сол чанд боша? Неста хали Хундай Солярис 20 солаш дар инҷа. Ҳамин Жигули рафа. Ҳамин олаф, ака? Вах, хел родной, сози хуби, саломатӣ. Аки? Чанд меги, ака, иро? Ҳа? 15 000? Уед накарда? 15 000. Кадом сола? 2003. Дар прямой эфир шидаги. Салом алейкум. Ин мошин фурӯшӣ аст ру? Чанд мегаи? Чанд меги, ака? Опел чия? Вектра? Вектра С, а? 33 000? Чӣ хел нави 33 мега? Суроб я нархи ҳалол гохи, мардум тамошо дорам. Ҳавая гу. Сӯзи, ака, хубе? Хай, сӯзам.